салом дӯстам, медонам вақтҳои охир хеле ба ту мушкил аст. Медонам ки бо ту чӣ ҳодисаҳое рух дода истодааст. Медонам дарди дили туро медонам дӯстам. Набояд ту дар анамин вақт издаватсия кунӣ, дар анамин вақт ту бояд дастатро бардори бахш бигӯӣ. Зеро вақти даст бардоштан ва бахш гуфтан ва вақти роҳ афтода шудан нест. Ина дар анаҳамин вақт худованд туро месанҷад. Ина дар анаҳамин вақт, дар анаҳамин мушкилот ту бояд ҳалли мушкилотро ёбе ва шукр кунӣ ва сипосгузорӣ кунӣ худовандро ки ва ту ин гуна мушкилотро аз пушти мушкилот яъне ба ту осониро ҳам медиҳад. дӯстам, дар анаҳамин вақт ни шаргу ни назар, роҳ ба қафо нест, ҳаво ба пеш дӯстам. Медонам мушкилот медонам рӯзе нерӯзе бартараф мешавад. Проблема неизбежна мешавад, но боль это времени, ин ҳамаш мегузарад. дӯстам, ман қатъи ту ҳастам, роҳ афтода нашав. Медонам ту дар нимароҳ ҳастӣ, набояд ту дар нимароҳ издаватсия кунӣ. Ту бисёр чизҳоро гузаштӣ, бисёр чизҳоро медонӣ, валокин ҳозир вақти издаватсия кардани ту нест. Ман ҳамроҳи ту ҳастам. ту бисёр чизро медонӣ, бисёр чизро дидӣ, бисёр чизро шунавидӣ ва акнун баъд аз ҳамаи ҳамин ту мехоҳӣ бо ана ҳамин таҷриба, бо анамин ҷавоббиният, бо анамин тафаккуру ақлу шуурат, бо ана ҳамин истеъдоди худованд додагиат бо гуфти як-ду нафар ва бо як-ду мушкилотҳое ки времени ҳастанд ба анаминҳо сархал мекунӣ ва бо анамин як-ду мушкилот аст. ана ҳамон роҳе ки мушкилотҳои бисёре ки тай кардӣ ва то ба анамин нимароҳ омадӣ ва дар ана ҳамин ҷо издаватсия мекунӣ. чаро дар аввал издаватсия накардӣ, ҳозир издаватсия мекунӣ? дӯстам, ман медонам ва ту боварӣ дорам вақте ки ту дар ана ҳамин сатҳи зиндагӣ қарор гирифтӣ ва дар ана ҳамин нимароҳ омадӣ, ман ба ту боварӣ дорам ки то ба охир меравӣ, ту муваффақ мешавӣ. ман бо ту ҳастам. роҳ ба сӯи орзуҳо нагзор ҳеҷ вақт ки анамон шахсиятҳое ки аз пушти ту гавзада истодаанд, анамон шахсиятҳое ки дар зиндагӣ никто ҳастанд, нол ҳастанд, мехоҳанд орзую нияту мақсади туро барбод диҳанд, ранги худашон нол кунанд. ту ҳам мехоҳӣ ранги анамон шахсиятҳо гардӣ, ту ҳам мехоҳӣ дар зиндагӣ ранги анамон шахсҳо нол гардӣ? на, намехоҳӣ. барои анамин орзуятро сахтар, ҳадафатро чотка, ясна бигир целатро ва рост ба сӯи ҳадафат ҳаракат кун, роҳ ба сӯи орзу. дӯстам, ту метавонӣ, ман боварӣ дорам, ман бо ту ҳастам. ҳеҷгоҳ ман туро тарк намекунам. он хизматҳое ки ба ман кардӣ, он хубиҳое ки ба ман кардӣ, ман то зинда ҳастам онро қадргузорӣ мекунам ва ман бо ту ҳастам. ту метавонӣ. ҳоло вақти мағлуб шудан нест, ҳоло вақти издаватсия кардан нест. ба пеш дӯстам, ту метавонӣ. ба пеш. роҳ ба сӯи орзуҳо.